дар меҳмонхонаи суғдиён намоиши маҳсулоти корхонаҳои вилоят баргузор шуд. Аз он раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва сафири фавқулода ва мухтори Украина дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Василий Серватюк дидан намуданд. Дар даромадгоҳи меҳмонхона пеш аз ҳама маҳлулҳои антисептикӣ ба намоиш гузошта шуда, он ба ширкати ватании Сайҳун тааллуқ дорад. Ба ин маҳсулоти серталаб баҳои хуб дода шуд. Ҳамчунин меҳмонон аз сару либосҳои кӯдаконаву мардона ва занонаи истеҳсоли корхонаи Санд, либосҳои ҳарбиву тиббӣ ва либосҳои мактабии кӯдаконӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Насоҷи Хуҷанд, шарбатҳои Мерси Боку, обҳои ташнашикану гуногунранги ширкати Оби Зулол, асалҳои тозаву кӯҳии истеҳсоли Шаҳристону Мастчоҳ, консерваҳои абрикос, тамати корхонаи Субҳи Ватан, нӯшокиҳои ташнашакани Лемонади рақами 1 ва обҳои тозаи ширкати Оби Ширин дидан намуданд. Сафири фавқулода ва мухтори Украина дар Ҷумҳурии Тоҷикистон зимни боздид таваҷҷӯҳи худро ба асалҳои тозаи кишвар ва консерваҳои истеҳсоли корхонаи Субҳи Ватан мароғ зоҳир намуда, пешниҳод дод ки барои ҳамкории дуҷонибаву пешрафти корхона ва фаровон шудани дастурхони мардуми Украина созишнома ба сомон расонанд. Нигарони сафири фавқулода ва мухтори Украина танҳо аз баланд будани боҷи гумрукӣ буда, боз ҳам изҳор дошт ки ин мушкилоти ҳалшаванда аст. роҳбари корхонаи Субҳи Ватан Абдуманун Эрматов афзуд ки корхона истеҳсоли 40 намуди маҳсулоти кишоварзиро ба роҳ мондааст. соли равон зиёда аз 150 тонна маҳсулоти консервагӣ ва 50 тонна меваи хушк содирот намудааст. мулоқот бо сафири Украинаро барои корхона як такони ҷиддӣ номида умед дорад ки ҳамкорӣ бо ин давлати дӯсту бародар хуб ба роҳ монда мешавад. дар соли равон аз ҷониби корхонаи Субҳи Ватан дар ҳамкорӣ бо ширкати Табити Украина 22 тонна маҳсулоти консервагӣ содирот шуда, роҳбарият ният дорад рӯзҳои наздик боз 50 тоннаи дигар ба ин кишвар интиқол диҳад. роҳбари корхонаи Субҳи Ватан Абдуманун Эрматов афзуд ки 15% содироти корхона ба Украина тааллуқ дорад. мо имсол афшӯраи зардолу, афшӯраи помидор, ӯроба, баргитобро содирот намудем. албатта харидорон ба маҳсулоти мо баҳои баланд доданд. боз рӯзҳои наздик як мошин содирот мекунем. меҳмонони намоишгоҳ ба асалҳои истеҳсоли панҷакенту Мастчоҳ низ баҳои баланд дода таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. Даврон Ҳоҷибоев занбурпарвар буда гуфт ки имкон доранд дар як моҳ то ба 40 тонна асалро ба хориҷи кишвар интиқол диҳанд. занбурпарварон намудҳои зиёди асалро аз қабили асали Карпат, Карпинка, Бакфос, пахтаи кӯҳӣ, асали момдор омода намуда ба фурӯш мегузоранд. ҳамчунин гарди гули бо воситаи занбур ҷамъ шуда низ дар ин намоишгоҳ гузошта шуда буд. занбурпарвар Даврон Ҳоҷибоев гуфт ки 100 грамми он 30 сомонӣ арзиш дорад. вай афзуд ки обу ҳавои имсола барои ба даст овардани асали тоза мушкиле эҷод намуд. занбурпарвар солҳои пеш аз ҳар як намуди асал 10 килограмми маҳсулоти тоза ба даст меовард. соли равон бошад он ба 5 килограмм расидааст. мани асалҳои ҳамисола, асалҳои кӯҳӣ, мани ҳо асалҳои порсола, асалҳои порсола, мани ҳо ачанги гул, гуло занбури асал мебарам. 5 нӯъ асал ҳай. имсол бо шиноки пастар ҳисоби водаҳо паст шуд. ҳамчунин бо иштироки раиси вилояти суғд ва сафири фавқулода ва мухтори Украина дар толори меҳмонхона баҳри бастани шартномаҳои ҳамкорӣ мулоқот доир гардид. зимни суҳбат ҷонибҳо бо ёдоварӣ аз муносибатҳои дӯстонаи Тоҷикистону Украина оид ба густариши ҳамкориҳо суҳбат намуданд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода афзуд ки вилоят дорои имкониятҳои фаровон буда, сармоягузорони Украина метавонанд дар соҳаҳои кишоварзиву саноат ва дорусозӣ ҳамкориҳои самаранокро ба роҳ монанд. барои коркард ва бандубасти меваву сабзавот, асал ва таъсиси корхонаҳои муштарак дар самти истеҳсоли либос заминаҳои мусоид фароҳам буда, ҷонибҳо метавонанд бо амалисозии лоиҳаҳои муштарак робитаи дуҷонибаро густариш бахшанд. По всей Сагдийской области ведут свою деятельность более 108 тысяч предпринимателей, и объем выпускаемой продукции и услуг из года в год увеличится. В области успешно развивается металлургическая, горнодобывающая, угольная, машиностроительная, текстильная, легкая, пищевая, перерабатывающая промышленность. Общий объем промышленной продукции по итогам 6 месяцев 2020 года перевесил более $600 миллионов США.
сафири фавқулода ва мухтори Украина Василий Серватиев гуфт ки маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон аз ҷиҳати экологӣ тоза буда баъди коркарди навъҳои гуногуни он содирот кардан мумкин аст. Ҳамчунин сафир таъкид дошт ки ҷониби Украина омода аст ки дар ин самт низ бо Тоҷикистон ҳамкорӣ намояд. Пожалуйста, обращайтесь, суть проблемы, все. Со своей стороны мы уже имеем на сегодняшний день много инвестиционных предложений как в Украине, так и здесь. Да? Вот. Я подготовил материалы, передал управление администрации вашей, председателя, для того, чтобы изучили, чтобы довели до заинтересованных лиц. Что приятно, что ваши партнеры, с которыми у вас есть прямой договор, это Днепропетровская область. И там есть конкретные предложения, которые, я думаю, что они вас заинтересуют. ҷонибҳо ҳамзамон дурнамои ҳамкориҳоро баррасӣ намуда ҳавасмандии худро барои беҳтар сохтани робитаҳои тиҷоратӣ баён доштанд. ҳамчунин соҳибкорон таклифҳои худро баҳри тақвияти ҳамкорӣ пешниҳод намуда афзуданд ки минбаъд барои бо сифати баланди истеҳсол намудани маҳсулот кӯшиш менамоянд то он дар бозори ҷаҳонӣ мавқеи хоса пайдо кунад. гузориши Саид Мухтори Саиданавар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.